Қарор аст ҳафтаи ҷорӣ нахуствазири Узбекистон бо як сафари корӣ вориди Душанбе шуда заминаҳои сафари расмии Шавкат Мирзиёев ба Тоҷикистонро бо мақомоти баландпояи Тоҷикистон таҳия кунад. Абдулло Орипов рӯзҳои 10 ва 11 январ дар Душанбе мешавад ва қарор аст бо президент Эмомалии Раҳмон, нахуствазир Қоҳир Расулзода ва дигар мақомоти баландпояи кишвар дидору гуфтугӯ кунад. Бар асоси иттилои дарёфтии радиоозодӣ, сафари худи Мирзиёев ба Тоҷикистон дар оғози баҳори соли ҷорӣ баргузор хоҳад шуд. Шавкат Мирзиёев баъди марги президент Ислом Каримов дар соли 2016 дар пайи интихоботи президентӣ сари кор омад ва то имрӯз ба ҷуз Тоҷикистон аз ҳама кишварҳои Осиёи марказӣ диданд ва қарордодҳои нави ҳамкориро имзо кардааст. Мирзиёев дар як изҳороти ахираш гуфт, ки Узбекистону Тоҷикистон бояд робитаҳои беҳтарини ҳамсоядориро барпо кунанд. Абдуфатто Шарифзода, сухангӯи раиси ҷумҳури Тоҷикистон, рӯзи 8 январ дар суҳбати катбӣ бо радиоозодӣ сафари Абдулло Ориповро ба Душанбе тавсиқ кард. Айни замон ӯ гуфт, ки ҳанӯз мушаххасоти сафари президенти Узбекистон ба Душанбе омода нашудааст. Дар ҳамин ҳол як манбаи огоҳ дар вазорати хориҷии Тоҷикистон ба радиоозодӣ гуфт, ки Абдулло Орипов, нахуствазири Узбекистон, рӯзҳои 10 ва 11 январ дар Душанбе машғули таҳияи сафари Шавкат Мирзиёев мешавад. Ба гуфтаи вай, ҷаноби Орипов бо ҳамтои тоҷикаш Қоҳир Расулзода, мақомоти вазорати хориҷа, кумитаи марзбонии Тоҷикистон ва ширкати барқи тоҷику роҳи оҳани Тоҷикистон низ мулоқотҳои ҷудогона хоҳад дошт. Бархи расонаҳои маҳаллӣ гуфтанд, ки дар ин сафар Орипов қарор аст бо президенти Тоҷикистон Эмомалии Раҳмон ҳам дидору гуфтугӯ кунад. Аз ин пеш як масъули ширкати Тоҷик Трансгаз низ ба радиоозодӣ гуфта буд, ки дар ҷараёни сафари Шавкат Мирзиёев ба Тоҷикистон миёни ду кишвар имзои бастаи калони санъатҳои ҳамкорӣ дар назар гирифта шудааст. Аммо ба далели ниҳоӣ нашудани барномаи ин сафар, мақомоти тоҷик аз шарҳи расмии он то ҳол худдорӣ мекунанд. Дар ҳамин ҳол Олимҷон Салимзода, раиси кумитаи робитаҳои байналмилалии маҷлиси намояндагони Тоҷикистон, рӯзи 8 январ дар суҳбат бо радиоозодӣ гуфт, ки аз ин сафари раҳбари кишвари ҳамсоя ба Тоҷикистон интизориҳои зиёде дорад, зеро ба эътиқоди вай ҳоло фурсате расидааст, ки ду кишвари бародар дар канори ҳамдигар бошанд. Шавкат Мирзиёев, раиси ҷумҳурии Узбекистон, ахиран гуфт, ки аз ин ба баъд кишвараш ва Тоҷикистон мисли ду ҳамсояи хубе зиндагӣ хоҳанд кард, зеро ҳеҷ ҳамсояи бадро баъди марг касе намебахшад. Раиси ҷумҳурии Узбекистон зимни суханронӣ дар ҳузури вакилони вилояти Тошканд дар рӯзи 6 январ хабар дод, ки барои сафари расмӣ ба Тоҷикистон омода мешавад ва қарор аст зимни ин сафар қарордодҳои бузург байни ду тараф ба имзо бирасанд. Худо хоҳад, Абдулло Орипов, нахуствазири кишвар, барои омода кардани сафари расмӣ ба Тоҷикистон меравад, гуфт ӯ.